ҳавлии фурӯшии афсонавӣ бо таъмири зебову замонавӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулпарварда ҷойгир мебошад. Поёни корвон ҳозир суруғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф бозори корвон, аз ин тараф пости Чимтепа. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 300 метр. ва марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ як навеси калон дорад. дар любой фасли сол мошинтона мемонед, ҳеҷ чиз намешавад. дохили бино. ҳавлӣ дар умум иборат аз 3 сотиқ замин, 7 дар хона мебошад. таги бино ҳамаш ба пуррагӣ падвал, яъне тақхона кардагӣ аст. ҳавлӣ бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин мебошад. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас некардагӣ нест. якум одаме ки дар ин ҳавлӣ зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. ҳуҷҷатҳояш бошад 100% қоидавӣ. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарварда ҷойгир мебошад. наздикии роҳи калон. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид ва ғайра дар наздикии хона қарор дорад. аз ҳама муҳим, ҳам Гипразем, ҳам бозори корвон дар наздикияш мебошад. дӯстони азиз, то ҳавлия ҳамараҳо битон кардагӣ, ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. нархаш 1,900,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. мо бошад сабти ҳавлиро давом медиҳем. инҷо дӯстони азиз тақхонаи бино мебошад. метавонед дар ин ҷо анбор, макони варзиш ё ин ки дил хоҳ чизро кунед. дӯстони азиз, даруни биноя нишон додем. ҳозир бошад мегузарем ба қафои бино. чӣ хеле ки мебинед фишори об баланд аст. дар қафои бино як дегдонхонаи замонавӣ кардагианд. дӯстони азиз, ва боз дар ин ҷо ҳоҷатхона ҳаст. марҳамат, худи дегдонхонаи замонавӣ. ва дар ин ҷо боз як ҳуҷраи иловагии дигар. сабти хона ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед дар кӯтоҳтарин муддат хонаатонро фурӯшед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз,